ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охираш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. Мошинҳо аз ВАЗ 21014 саршидагӣ то Toyota Mark Day ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 139 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Leganza ки соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Зафаробод. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 13400 сомония. ба рубл бигардонем 96000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм ВАЗ 2114 соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 13000 сомония. ба рубл бигардонем 93000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки техосмотраш 1 сола мебошад. подогрев сидени дорад, борташ компютер мебошад и боз мотор коробкаш 100%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунед. сеюм Daewoo Tico соли бароишаш 1997 бисёр бародарон хоҳиш мекунад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш гази холия, объём мотораш 1 литр, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 15000 сомония. ба рубл бигардонем 107000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балони нав дорад, губковат кардагия, сентр замок, электропакет, ходовоиш нав кардагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Toyota Mark Day соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 2 литр, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 23000 сомония. ба рубл бигардонем 165000 рубл мешавад ки ранги мошин сервисия, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагия ки документ дорад. документош то моҳи феврали 2021 мебошад ки агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум Opel Sedan соли бароишаш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар восе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 18000 сомония. ба рубл бигардонем 129000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаш соза, мотор расход надорад. маълумоти бештар дар рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум
мошини фурӯшии мо мебошад гурзавои УАЗи ки соли бароишаш 1990 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дарудакӣ нархаш 25000 сомония, ба рубл бигардонем 179000 рубл мешавад. мошина состояниша тенҷи баъд гуфтеса подробни по телефон гуфтага. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. видеои мо ҳаррӯзаш мебарояд. бародарон то охири видеоро тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш насозед. ҳафтум, Toyota Mark D соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвориш газ бензин аст. объём мотораш 2 литр аст. коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 20000 сомония аст. ба рубл бигардонем 143000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин нахаду аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, Daewoo Nexi соли бароишаш 1994 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.5 аст. коробка передачаш механика аст. нархи мошин 15000 сомония аст. ба рубл бигардонем 107000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина состояниша беҳтарин гуфтеса, ягон ҷои задагӣ варид кардагӣ надорад. 1 сола техас мотораш мебошад. 4 баллони нав, аккумулятораш нав, магнитофон дорад ва монитор. калонкош ай астраҷӣ мебошад. хулоса ҳамаи ҷоша зур гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ноҳум, Daewoo Matiz соли бароишаш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. сӯзишвориш бензин газ мебошад. объём мотораш 1 литр аст. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 17000 сомония. ба рубл бигардонем 122000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса. техас мотораш нава, 4 баллони нав дорад. гуфтагия ки алиша мешавад ба ягон мошини коробкаш автомат бошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Hyundai Starex соли бароишаш 10000 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш гази холӣ аст. объём мотораш 3 литр аст. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 34000 сомония. ба рубл бигардонем 244000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса. документош 10 моҳи дига сурок дорад. хадавоиш 100% аст. рамаш варид кардагӣ нестааст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошад газ 53 ки бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. соли бароишаш 1978 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Вахш. нархи мошин 21000 сомония. ба рубл бигардонем 150000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса. ягон камбудӣ надорад. борташ ранги сандуқ мустаҳкам мебошад. кабинаш нав аст. 6 баллони нав дорад. аккумулятораш нав мебошад. боз мотораш бензин мебошад. нав мотораш кардагӣ бидиянд. боз муомила ҳам дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12.
ماشین فروشی ما مباشد اوپل کاروان که بسیار برادران خواهش کرده بودند. سال برای 6995 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در وحدت. سوزشواری بنزین گاز ابیوم موتورش 1.6 коробка передач механика мебошад. нархи мошин 18000 сомони аст. ба рубл бигардонем 129000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 13 дайво тико соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. объём моториш 1.0 литр аст. коробка передачиш автоматика аст. нархи мошин 9800 сомони аст. ба рубл бигардонем 70000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки краскаш заводской мебошад, кам гаштагие. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзанем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 14 ваз 2114 соли барои 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём моториш 1.7 коробка передачиш механика мебошад. нархи мошин 17000 сомони аст. ба рубл бигардонем 122000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар коршида барои ҳамин қадар мефурӯшанаш. ягон расход надорад, ягон камбудӣ ҳам надорад. 4 баллони нав дорад, аккумулятораш нав мебошад ва губкават кардагиян и боз сиденьёш нав аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.